салом алейкум бародарон, салом алейкум тамошобинон. Бародаро, чӣ хеле ки мо гуфтем имрӯз қисми дуюми видеоро ба шумо сиёмка нишон медиҳем. имрӯз дастакҳои ами киришаро ҳамаша задагиян, ҳамаша гап мезанем чанд дона мерава, размери чанд мондагиян. хона 14-8 чорҳуҷрага боз ҳамаша ба шумо нишон медиҳем. чӣ хеле ки дидесем бародаро, ина дастакҳоро полни ҳамаша задагиян. размерҳои байниша 6 сантиметр мондагия. хонаи 14-8 40 дона дастак рафтагия. 40 дона полни мераса. тахтое ки мо гуфтем 18 сараковка, тахтаи беҳтарин омадагия, ба қуввати хушрӯ омадагия. ҳамиро ба шумо тавсия метавем бародаро. беҳтарин тахтай. полни дастак буд шидагия, 40 дона тахта зиёдшикати мерасад. на тахтое ки аз таи ҳамин дастак меистад, хонаи 14-8 10 дона мерасад. полни ҳамида мерасад. чиқадар хитон дидесем. насиб боша бародаро, ҳамаи ҳами чӣ маҳсулоте ки дар ҳамин хона меравад ҳамаша сиёмка ба шумо нишон медиҳем. ва нарху наво чанд сумра аз худ мешавад, ҳамаша ба шумо гап мезанем. нархҳои ҳозирай. ин буд видеои имрӯзамон. бо чӣ намуд видеое ки ба шумо дар кора мо ҳатман сиёмка карда нишон медиҳем. боқӣ дар паноҳи аллоҳ бошед, видеои моро дастгирӣ кунед. хайр.